من خیزی اولو دانشتم را خیزی 20 شده برام مثالی گپ کم اهمیت دادن در کار نیست همین لیستی میگه که مثالی گپ ما بگیم برام کمونه نه که در درونم هم اورا مثالی گپ یا اون کس اهمیتش نتایر که همه شوش بینم شهر نیست در هر یک ویدیو بشینیم بگیم نه برام کمونه دیجا قرض گرفتیم افسد باید قسم جمع کردیم یک کارتی را گرفتیم همچنین خیزه 20 تاسیس یافت. ولی کانال یک لیمون در خیزه 20 راست خود شده فرما همین خیزه 20 توزی گفته میشه که افیتسال تمام نیست بر هم خوب مردم بگیم خیلی کات که خودش همین خیزه کیای چیای زید باید دای موبایل اون کسا جرت فهمی کردن دای موبایل باید اون کس نیپراف میبرمش تو بی اگر نخوای سوال جواب نتیج گپ ندارم دا بعد کارلیون راستی گپ ما بسیار کریسای کردم بسیار خطاگی کردم برات خطاگی ما این بود که ما رفتم جو قد دگاور کردم گفتن نمیتونی کی خیلی بیو میگیم رای دیر هم خیلی من یه شبهه دارم راستی گپ اگر که همین چیز نقشه نباشه اگر اون خیلی شغل نباشه این مراجعه در رای کردم салом дӯстон агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғавз кардан мехоҳед дар бадани шумо сафедчаи пӯст ба назар мерасад ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад дастафка ба москва ва шаҳрҳои дигари русия рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран аз номи канали мо гап занед ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. салом алейкум тамошобинони канали Тохи ТВ. Салом алейкум мухлисое ки шахера нигоҳ мекунед ва интизори трекошен. Салом алейкум Шаҳрёр. ҳазор раҳмат барои даъвати моро рад накардан ва дар канали мо розӣ шидан барнома кардан. ҳамаш аз шумо вобаста аст чунки дар комментария як видеои ди шахер буд бениҳоят бисёр нависондани шахерро даъват кунед ва саволҳое ки шумо мехоҳед додан ҳамун саволҳоро мо тайёр кардагем ҷамъ кардагем имрӯз дар Шаҳрёр метиҳем. Рости габи видеоро ки Шаҳрёр метавонед дар канали худаш кунад чунки расмотро зиёдтар мегирад канали нав кардагиай ҳатман даромада обуна шавед ссилкаш дар описания мешавад ва дар охири барнома як значок як кулла мебирояд. саволҳои шуморо оз дар Шаҳрёр метиҳем. саволи якуми мо ин саволи оз мумкин ай мо бошад ҳамун треки итальянка кай мебирад треки итальянка ин агар ин видеоро ози сёнка кунем мақсад ин видео 21 мебирад 21 ҳамун 21 дар рӯз шанбе мебирад короче ин амрӯз ба фикрам уже ина партаги уже ин амрӯз имрӯз шанбе имрӯз шанбе уже ин амрӯз мебирад амрӯз начи трек мебирад баъд ин барномаро тамошо кардан 1 соат 2 соат пас уже дар канали ма будурам нафаро ки ҳамин видеоро дидестен значит треки Шаҳрёр ҳозир мебирад ягон 1 соат пас ё ки мумкин биромадагӣ бошад ссилкаш дар описания канали Шахер офисиал обуна шавед. Шаҳрёр брат видеое ки дар канали худат кардӣ дар ҳамуҷа подробно гуфтагӣ нест ки барои чи ҳамин корҳо шуд рости гап ту дар видеот бисёртар гуфтагӣ ки ман группа нарафтам лекин чихеле ки видеои лонлия дидем дар уҷо гуфтагиан ки Шахер айҷавусу дар хезе авлод дар хезе 20 ё ин ки хезе авлод нест ҳамчиза камакак шаҳр дода метавонад хезе авлод гуфтагиан ма уҷа навистагиан ки ту дига хезе авлод нагӯ ма 2 сол шуд уже хезе авлод нагуфтам братан ма хезе авлод донештам брат ҳачи ту дар хезе авлод нест ма дар хезе авлод вообще нестам барои ки 2 сол пеш хезе авлод барҳам худагӣ буд даврае ки барон авлод медиа равӣ кардагӣ буд ҳамаи бачаҳоро даъват мекардам кори қатӣ ягон ташозӣ набудан ягон таш намехостан қатӣ барон кор кардан чен ман қатӣ авлод медиа кор мекардам хезе авлод ҳамун чен мегем ранги ки расфат шидагӣ буд баъд соли 2020 хезе 20 шид чихеле ки ҳама медонам. нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. фикр мекунам сабаби биё барҳам хӯрдан ё ки диққати мардум ҳамин группа кам шидан барон ҳуши хаёлиш дар дигар тараф шидан буд ҳам хеле ё ки не брат ира ма ира решат наметунам брат просто ма медонӣ барои чи мисоли гап хезе 20 шида барон мисоли гап кам аҳамият додан ё ки бигем ранги игнорш кардан бачаҳо асосан и плани мо аввал ҳам хе буд ҳамин хезе 20 ки мақсад дар кор нест ҳамин листимерия ки мисоли гап мо бигем барон акамона не ки дар дурумон ҳама ора мисоли гап ягон кас аҳамиятш натаёр ки ҳама шуш бинам чи дар кора ма гуфтум биё ҳамин чиз шуморо қабидаги биё ҳамин чиза нест кунем мақсад ҳамин мақсад ӯ бача ба кор бори хича зиндагии хича дора тарафи
бизнес ам бигирем ай тарафи зиндагӣ ам бигирем ҳар кас зиндагии хича дора ҳар кас мехоҳад худаш пеш бурава мақсад биём мақсад аммо марда корубори худаш қатъияй мақсад шарт нест дар ҳар як видео бишинем бигем не барон акаймоа барое ки ин чиз действительно набуд брат яъне дар диран ҳамин чиз набуда но дар видео мешид дар видео мешид ман мехостам ҳамин чиз нашава хай худат медонӣ ки брат ягон кас беақл нест ҳар кас менем яхча дора уҷа бачаҳои калон буданд метонистан розӣ нашаванд ё метонистан кору бори хичо накунанд ма бигем ранге ки ма дидем ки мисол ин бачаҳо талант доранд агар не ма як лимон канал карагӣ будам ма метонистем ки ҳамунҷа худам тоқа пешравӣ кунам ма ягон дар дуруни падвал хоб набудем ки қатъи акай бегиҷон буда фикрам як лимон қатъи акай бегиҷон ҳамун як лимон ӯ акай бегиҷонам аввал набуд ма як лимона вақте ӯ када будам бегиҷон набуд ма як лимона ӯй кардам камтар пешравӣ кардам хай баъд акай бегиҷон айраси омадагиш дар мақсад ма дарак ёфтам мақсад якҷоя шидем диҷо қарз гирифтем мақсад бои қасум ҷамъ кардем як квартира гирифтем ҳамчен хезе 2020 таъсис ёфт мақсад гуфтум ки ё ки як лимон ё ки хезе 2020 ма оянда нигоҳ мекунам кадомеш ки мисоли гап қулайтарай кадомеш ма дар беҳтарай мақсад кадомеш оянда фоидаи хубтар меёра ё ки мақсад кадомеш фоида бисёрай ма ҳамуша пеш бурдан мегирем агар бинем ки ҳарду шидестай ма ҳардуша мақсад ҳардушда кор мекунем агар бинем ки мисол якташ хуба якташ дар хидмати партон дидем ки мақсад бачаҳо пешравӣ кардестан ҳаракат кардестан қувват доранд мақсад ма гирифтем канали ялимона фурӯхтум хай пулмуша дамон бачаҳо хичон медонанд чӣ хели шидагиай хезе 2020 натои ҷониб пули канали як лимон дар хезе 2020 расход шудагиай бигем части бисёрша ма худам гирифтагим барое ки уҷа ма худам меҳнат кардагим бисёртар не ки мақсад расидагиай мақсад ҳамада неу аммо одамое ки мақсад кор мекардану меҳнат мекарданд дар канали як лимон саҳм доштанд не толка дар саҳм доштанд саҳм надоштагиёшам касе ки дар хезе 2020 мақсад вклад кардеста мисол пешравӣ мекард аммо фармо ҳамин хезе 2020 ҳозир гуфта мешавад ки официально тамом нест барҳам хурд хезе 2020 и бигем як баъди кай буд бигем ин видео намё буромад ку баъди ҳамин видео уже бигем пеши ҳамин видео ягон 2 ҳафта пеш уже проект полни тамом шудагӣ буд мо мехостем ки шаҳри кулоб шаҳри куҷо буд бо дангара кулоб ва душанбе дар далбоҷо гузаронем баъд як одами камтар ба фаҳмиш мақсад хеле фаҳмонд мақсад ӯ дивид кард ки шумо ихе рафтесен оҷ агар далбоҷоро бикунем бо камтарак мефурӯен ма ҳамо одамара ӯ дивид кард ки ҳамин чиз дар кор неста гуфтум агар чиз нашавад значит проект тамом мешавад ва барои 2021 бо план кашида будем ва мехостем ягон чизи навтар кунем ягон қадами бузургтар монем ки хайнам хеле шикама худаш гичиш фаҳмо ин савола бароиш додам оро ки тақрибан як моҳ дар канали хезе 2020 ягон видео нашуд ягон реп вобшим ягон чӣ набуд баъд як трек буромад эгоист баъди 3 ҳафта қариб 4 моҳ шеста буда треки эгоист ҳамун пеш ай треки эгоист ягон гап чап шуда буд дар байни хезе 2020 ё ки не дар байни хезе 2020 шидагӣ буд камтар хеле бигирем брат нофаҳмо ё дар ҳами ҳоҷи бовар кида брат як акав як дударку ҳамдигараш қати рост намегиранд хона дар ҳама ҷо аст дар хонае ки мисол оилаи хитай мисол ая падар ая модарен ин чизо аяму вақтш мешид братан и дар хези авлодам буд и дар любой круг шида дар ҳамаи клан группо хези авлод ё хези 2020 ё дигар ҷода хеле разногласиҳо мешид мақсад хеле проблемаҳо буданд мақсад хеле конкретна проблема бигем вазбине ки мақсад дигар уже мардум бигем хит кард ки худаш ҳамин хезе кияй чияй уже намебаъд инам видеоям мошид хеле разногласи иҷода набуд намешавад ба фикри ту ҳамин видео дар ту зарар дошт ё ки дар лонли ё ки дар хезе авлод ё ма фикр мекунам бисёртар дар ҳо зарар дорад дар клани хезе авлод барои ки постепенно вақтамаша нишон мета во уже омӯхта шидани кора кардан мегирам братан бо далши бо ягон кас дигарам мекунам тари ай группа барои ки хаяки бигем ранг як чишида мисол бачаҳо ки чон канал паналӯи кардан
уже бояд дар ин мобайн он каса жертва мекардан, дар ин мобайн бояд он кас ниправ мебуромад, чтобы вод аз вопрос кам шава, ки мисоли гап вопрос мегам, вопрос савол кам шава, ки чӣ ба шумо канали нави карден, уже бигем ба ҳаму саволо ба ҳаму чизо ҳамин ҷамаъра жертва кардану мисол уже даҳани мардум баста шид, уже мардум ба як қавле ки фаҳмид ки ма ягон кори нито кардагим ё ки ма крисаӣ кардагим, ма чӣ кардагим, уже даҳани мардума бастам ба ҳамин чиз ки и ноли бо давом борад. мисол агар фикри ман агар жертва кардан мегирифтем ва фикрам ки тра жертва кардани кори неправильное, чунки бисёр корҳо ҳаста ки шояд ту фикри ақла гиро кор в общем бисёр движения ҳаста ки ту сарфам мерахе ба чакои хеза ҳоло сарфам намера ни ҷои ба ҷоиш нест. Не ки тра жертва кардан неправильное дорам, бачаҳо ҳама фикрои худшона доран. Ман просто гаранти метам ҳамира просто вақт нишон мета ки зарар ода бисёртар маданае, барое ки ман хеле ҳамун касае хеле видео бемаъне накардам дар дуруни группае ки ман қатъи як ҷоя истодагим. фаҳмо короче зарар дар худшона бисёртар. Ман фикр мекунам сабаби асосиш бигем жертва ёфтан буд. сабаби асосиш мақсад як одама бояд неправ мебаровардан дар ин мобайн ягон хеле мекардам ки штоби мардум гуфтестам ки саволош кам мешуд ки чӣ ба уш мисол канали нави кард, чӣ ба и канали нави кардеста ва барои ҳамин кора кардан бояд ягон кас жертва мешид. баъд канали хезе 20 мақсадози мумкин дар дасти ӯ бачаҳорам набошад ва инчунин ман ягон доступ надорам ба канали хезе 20. оиди ҳамин чиз савол доштам рости гап я бадтарак савол метиҳам. лонли дар ҳамун видеош тра мега шахер крисагӣ кардага нашуд спонсоро гап мезана, нашуд батли Карлеон Рейкл гап мезана. агар нахоҳӣ савола ҷавоб надиҳӣ ҳеҷ гап надорад. дар ҳамин батли Карлеон Рейкл чӣ крисагӣ кардагӣ? агар нахоҳӣ ҷавоб надиҳӣ мо мебурем ин савола. 100% дар батли Карлеон рости гап ман бисёр крисагӣ кардам, бисёр хатогиё кардам. брат хатогии ман ин буд ки ман рафтам ҷо договор кардам. масъалаи пулиш не масъалаи пулиш аввал ман просто гуфтестам да рафтам қатъи ҷо договор кардам. ҳамун спонсорае ку братан, ҳамун спонсора ҳамун одаме ки гуфтести ку батл дошт, ман номша намегирам брат, ҳамун одам мара худаш роӣ кард, гуфт бра ман қатъи ҳамун одам гап задагим, брат қатъишон гап зад, ба худо қасам братан ман рафтагим ҳамун чансме ки ҳамун худшон договор кардагиам, ҳамун сума гирифтагим овардагим, хона квартира дарам хел мондагим братан, чанд суме ки ма братан айли бо ҷой гирифтагим, ҳамаи бачаҳо худшон дарак доранд, ҳама медонанд ки ма чанд сум гирифтагиам. агар ҳамашон ҳам надонанд, ҳастанд ҳамҷо одамое ки медонистанд ки ма чанд сум гирифтагим, ма ягон худам картаи мисол шахсии худма надоштам ё ки братан дар паспорти ма ягон кас сум роӣ намекард братан, худат медиҳам то бигем ҳамун формула 55 мора камтарак дастгирӣ кард, баъд ҳамун хел гум шид братан. хайр ман рафтам қатъи спонсор гап задам, сума овардам, мақсад бо инау хатогиём ин буд ки рафтам аппаратурара мақсад операторра ҷои кори худо гирифтам, уҷа бурдам бо плакат буд уҷада. баъд ай ҳама хатогию крисагӣ ман ин буд ки бачаҳо ҳамаш дар уҷа консерт дошта, консерт дода сабдан, баъди батла ма пули аппаратура кофта сабдам братан, уҷа ма калонкои сол заказ кардаги будам ай солонтиҷи ки биёям ки ма ягон сум дар кисам надоштам братан, ман на хаду заказшон кардам, гуфтам дар ҳамун байн дар рафти ҳамун кор мақсад ҳаллаш мекунем, ягон ҷо пайдо мешава ва барои ҳамун пули ҳамун калонкора додан ма қатъи одам 30 минут гап задагим, 30 минут фақат батла ма таъриф кардагим ки батли хеле шид, батлу хеле шид, батли гарени бачи акайна пули аппаратурара роӣ ки илтимоси хенам хали бигем ним соат ма барои ҳамун аппаратура зора кардагим, ҳамун акара дилша ёфтагим бо ҳамун даҳамун картая одами ҳамун бачаи ҳамун хезе роӣ кардагия, ҳамун қатъи рафтагим, снимат кардагим, ҳамун худаш бо снимат кардагия, чанс мероӣ кардагия. гуфта наметонӣ ки хайна биё мегем райдер ҳамун суми ҳамун аппаратурара роӣ кард, гирифтем да ҳамун ки додем гем ҳамун одаме ки аппаратурара овардагим ку хайнам қа крисагӣ кардагим. агар ҳамин крисагӣ бошад хайр тория фаҳмо дар видео лонли оиди якчанд камбудиёро мега, баъзе секретора мега. як гапи акади худа ман розием то што мегам хали видео апдейт нашава, чунки бо вақт оҳиста хеле мекуне ки шояд пага як ҷоя мешавем, бо наздик мешавем, ҳамкорӣ мешавад, ҳамин чизо ранги доғ бигем дар одам мемонад. ман савол натиҳам бахшиш. в общем
барои чӣ ту ягон секрет ё ки ягон сир ягон ответ надодӣ дар бачакҳои хеза 2020 дар канали худат? Шояд қаҳрат кардагӣ буд вақте видеоро дидӣ. Видеоро дидум, рости гап. На ягон сирри асрор ту гуфтагӣ ки ман группа ҳеч кас сир кардагӣ нестам су. Оправдат кардагӣ. Да, брат, ҳамин саволе ки ту додасти ки ози ҳамин худат ҳамин бозора отидо азёд медонӣ, брат. Одамое ки дар ҳамин бозор ҳастан, братан. Ман барои мухлисон савол. Ҳамин бозора 100% медонам, братан. Любой хона бо ман мегӯм ҳар як чизое дора ки братан агар ман бром ҳамин чизора бугум, братан. Я шармандагӣ да, братан. Ранге ки бигем ду бародар ҳамдигар ҷамъа пистолет нети ҳамдигарша парондесам. Пах, братан. Чаму ҳамаша вақт нишон мета, брат. Бовар ки, брат, ма гарант метам ки инам коре ки унам окадагиам хичондаганда зарари калон меояд. Инам чамаян мебаш. Алло, мекунем чашм. Алло. Лабай, чаҷон да барномаи мози тамом шад зангтон мезанем. Майли. Чӣ гуфтасади? Нашод бозор, нашод вақт ҳамаша нишон метад. Вақт ҳамаша нишон метад. Ма барои чӣ ҳичи нагуфтам, барои чӣ негуфтам ку гап безе гуфтам. Хаяк ма дар гапои во хеле нашитам, як соат гап назадам. Мара ҳама ҳамин хаёли ҳамаша вақт шуд. Ман як шубҳа дорам рости гап. Агар ки ҳамин чиз нақша набоша, ягон хешов набоша, шояд ҳам гапҳоро ҷамъ кардагӣ да батли рейкла худат гуфтанӣ. Ё ки не? Ма ҳамин қашам мегӯм ки, брат, мумкин аму саперники ман рейклайку, мумкин дилиш хела дур рава оли бига ман яке тайёр мекунам, мисоли гап яке батл даём, касабиём бо биган шоу буд. Ин чиз брат намешава. Ҳамин чизе ки шидестай ҳамаш ҳаққай. Мақсад ягон хел бозӣ нестай. Ман хеле чизодам розӣ намешидам. Агар мехостум ягон хел бозӣ кардан ё ки мехостем ягон хел бозӣ кардан, барои ҳамон брат дила нашад, дубой хел тайёр кард, батл мешава. Ин муроҷиат дар рейкл буд. Иҳо штоби ки ӯ дила нашава, фикр накун. Ҳамин савола доданӣ будам ки ягон хел бозӣ накардаста боша, мо қатъи ӯра дила кардастем, барои ки ина тури балаволия, братан, нисбати саперник. Ина тури балаволия ки ман қатъи ӯ бозӣ кунам, ӯ бубурая мисоли гап давҷа бигем фребш кардум. Хикади мардума бигем фреб мекунем. Ман хеле хайп худо мегирехтам, братан. Ҳамя дудабди дар чанд барнома мегуфтам, агар тамошо карда бошӣ. Нигоҳ ман любой видео ютуба нигоҳ мекунам. Мада дар кор нест, братан. Ҳамин хайпе ки сол бозиай мардума фреб мекунам, чӣ мекунам, мада дар кор нест. Мада мефура ки хайп мада дар кор, братан. Хайп бе хайп хатя маънои хайп ҳамия ки ягон чи вимишлени боша, ягон чи хеле ягон хел дуруға боша, ягон чи боша, не ки хайп мешава ки мисоли гап мардума фреб накунӣ, мисоли гап чизе ки ҳаст ҳамура бугӯӣ, ё ки чӣ коре карда метавонӣ ҳамура бикунӣ. Мақсад ё ки чизи факта бугӯӣ, мешава ки хайп шавад. Саволи дигари мо